имрӯз мо дар яке аз ин гуна ҷамоатҳо иштирок доштем, ки аз ҷониби Кумитаи Савӣ ва Кумитаи ҷавонон ташкил карда шуда буд. Савол дар мавриди он буд, ки чӣ гуна блогерон метавонанд дар васоити сиёсӣ ва умуман васоити ба ҷомеаи Тоҷикистон фоидаи худро расонанд. Мо ин масъалаҳоро баррасӣ кардем ва дар он ҷо гуфта шуд, ки масалан чӣ гуна блогерон метавонанд фоидаовар бошанд ба ҷомеа. Аммо он нафароне, ки масалан видеоҳои бадахлоқӣ мекунанд, фикр мекунам аз ҷониби мақомот дастгир карда мешаванд. Баъзи онҳо масалан танбеҳ дода мешаванд, ки масалан дигар ин гуна наворҳо накунанд ва оҳиста оҳиста ин равия таҳти назорат гирифта шуда истодааст. Ва барои чӣ кор кунем, ки бояд наворҳои хуб кунанд? фикр мекунам ин ҳар як чиз аз оила пеш аз ҳама шурӯъ мешавад. Вақте ки мо фарзандони худро тарбияи хуб медиҳем, мефаҳмонем, ки хуб аз бад фарқ кунанд, фикр мекунам дар оянда намешаванд ин гуна нафарон. Аммо вақте ки мо дар ҷомеаи демократӣ зиндагонӣ мекунем, фикр мекунам мақомот низ наметавонад ҳар як блогерро таҳти назорати худ бигираду ба онҳо бигӯяд, ки шумо бояд ин гуна навор гиреду ин гуна навор нагиред гуфта, онҳо низ аз ҷониби ҳуқуқи инсон бигирем, масалан наметавонанд ин гуна фишороварӣ ҳисобида мешавад ин гуна корҳоро бикунанд. Ва агар бештар блогероне ки аудиторияи калон доранд ба наворҳои фоидаовар ба ҷомеа, фоидаовар барои мафкураи наврасон зиёдтар шавад, агар ин гуна наворҳо, фикр мекунам, ки фоидаи онҳо низ ба ҷомеа аз ин ҷониб мерасад. Умуман дар имрӯз агар кормандони ҳукумат, мақомотҳо ва кумитаҳои дахлдор агар ҳамкорӣ кунанд бо блогерон ва дар ҳар як самтҳое, ки масалан инстаграму интернет метавонад фоидаовар бошад, блогерон метавонанд ба он самтҳо ҷалб карда шаванд ва фоидаи худро ба ҷомеа расонанд.